Машоном, аи ответай дисиюнау репероида ки ҳама мешиносадшон неки мо мухлисорем гуфтан нақ надорам барое ки мухлисои вора ай пушти мо шинохтан ай пушти мо так что да ёд гирен мора намешканен ба чизе ки ай мо ёд гирифтем чӣ ба адреси мада и қадди собисёра баро ки санг мезанам фақат дарахти мева дора яъне реперера ки мухлисош ганда бисёра ай реально лама реально бахилиай ралик навик далик кома ҷоха шахер гӯшина и шер бачаҳодай мараса респект хубтара чемаю ки да гӯши ту ответ мераса ба худоай байномта бигирам да репам ай даҳ тараф дисм мекунен ки шиканен ма майла бишканен мам ҷомаятад мегирен на ин ки ҳамат ана тарафи дигар гӯё ёрдамшиёш бидену ки ҷои мара гира бад шумо барою мусрен мухлисои мада чили ки посани боламе дадасани боло дуо талабай худо куне ки бита умри дуро саломати ҳамаш меша ҳоли мо сардодани нестем репа ҳамаше пеше мо монанди санги вазвине қарорим да ҷомону хаси хошике ки имрӯз мерезада сармону қаина места шамол мебарашон ё борон ама якоз гидам ухе мемона бошон ҳар як бала болот ба гуфти худу шеринари ома завтра ки ховари комта хурдум кадом сари эянгай диси биф куҷо буди ёбтвай мадудиси ёи тори алоби дагидеги як қорат будама як солои агар дар ёдат боша аниқтар солое ки диса фамиди маноша фристайлои мадаборе печка ё паша фарқиш чияида бин классоша бихон комментоша номери скачкаше номери телефони дадрозе барои ки мухлисош гуфтан намихе бихон шабоза у қадар мухлиста ғариби қадига да зона у қадари дигае ки дуруни тоҷикистонда барои пацани без спонсора ҷам кардан осон нест яъне уда худо дода як худо дода да гап нест ман ягон гарени нестам ки шикастани ма шумо да авторитет бита ё ки хестани ман шумора паст кунда ҳар як аз пеши мухлисош дар рақами якай бароями ҳама дона ҷоша ҳама дона ҷоша ҳама дона ҷоша